салом, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи панҷшанбе 24 июл ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Александр Содиқов, пажӯҳишгари ҷавони тоҷик ки аз боздошт озод шуд, мегӯяд умедвор аст тафтиши парвандаи ҷиноию бетарафона сурат мегирад. Александр Содиқов рӯзи 24 июл дар як суҳбати ихтисосӣ бо радиои озодӣ гуфт, ҳангоми боздошт бо ӯ муносибати хуб доштанд. умед дорам ки тестарам ифтишод, тестар ба анҷом расаду ва тестар ман вақта пурра бегуноҳии ман исбот шавад ва ман вақта пурра бо оилаам гузаронам ва бо кори илмии худ идома кунам. александр Содиқовро рӯзи 22 июл ва баъди 36 рӯз аз боздоштгоҳи Кумитаи амнияти миллии Тоҷикистон раҳо карданд. Пажӯҳишгари ҷавон ки барои таҳқиқи заминаҳои нооромӣ ба шаҳри Хоруғ рафта буд, моҳи июн аз тарафи маъмурони Кумитаи амнияти миллӣ боздошт шуд. ӯро баъдан ба хиёнат ба ватан ва ҷосусӣ муттаҳам карданд. александр Содиқов, пажӯҳишгари донишгоҳи Торонтои Канада ва донишгоҳи Экстерери Бритониё, мегӯяд ки бегуноҳ аст. Телевизиони давлатии Тоҷикистон рӯзи 23 июл навореро нашр кард ки ба гуфтаи мақомот гӯё ришваситонии Шӯҳрат Қудратов, вакили дифои шинохтаро намоиш медиҳад. дар ин навор ки кормандони оҷонси мубориза бо коррупсия сабт карданд, суҳбати Шӯҳрат Қудратов бо чанд нафар дида мешавад. мақомоти оҷонсӣ вакили дифоъро ба он муттаҳам мекунанд ки ҳамчун миёнарав мехост гӯё ба додраси додгоҳи Исмоили Сомонӣ ришват дода зерҳимояашро аз ҷавобгарии ҷиноӣ озод кунад. вале рӯзи аввали боздошташ Қудратов ба хабарнигорон гуфт ки гуноҳ надорад. Шӯҳрат Қудратов узви ҳизби социал-демократи Тоҷикистон ва як вакили маъруфи дифоъ ба шумор меравад ва вай аз ҳуқуқи вазирони собиқи саноат ва умури дохилӣ Зайд Саидов ва Ёқуб Салимов ҳимоят кардааст. вазорати умури дохилии Тоҷикистон гуфт, як ҷавони тоҷик ки ба доми гурӯҳҳои ифродӣ афтода ба Сурия рафтааст, бо азобу уқубати зиёд ба кишвар баргашт. шабакаи аввали телевизиони давлатии Тоҷикистон рӯзи 23 июл гузориш дод ки Одилҷон Пӯлодов, сокини 29-солаи ҷамоати Куруши ноҳияи Спитамен, моҳи апрел ҳангоми муҳоҷирати кори дар Русия фирефтаи гурӯҳҳои тундрав шудааст ва аз он ҷо ба Сурия рафтааст. рӯзе пеш аз ин Суҳроб Рустамов, мудири шӯъбаи умури дини ҳукумати вилояти Суғд, гуфт, бештар аз 100 ҷавони тоҷик аз ҷумла аз Суғд ба ҷанги Сурия рафтанд ва мақомот сай доранд онҳоро ба кишвар баргардонанд. шӯъбаҳои ба корҳои дин ва бахшҳои шаҳру ноҳияҳо, сармутахассисони ҷамоатҳои шаҳроки деҳот, имомхатибон, сархатибони шаҳрноҳои вилоят бо якҷояги ҳифзи ҳуқуқ мо корбарӣ карда истодем то онҳоро ба ватан баргардонем. дар ин бора мо нақшачорабинӣ мукаммал ҳам омода кардем. ба гуфтаи мақомоти Тоҷикистон то кунун 6 ҷавони тоҷик ки бо баҳонаи ҷиҳод ба Сурия рафтанд, дар ҷангҳои дохилии он кишвар кушта шуданд. мақомоти расмии Тоҷикистон мегӯянд, даҳҳо расонаи хабарӣ ва созмону ширкатҳои алоҳидаро барои риоя накардани қонуни реклама ҷазо доданд. Абдусамад Раҷабзода, раиси хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон, рӯзи 24 июл дар як нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт, дар маҷмӯъ дар ним соли гузашта 12 расонаи хабарӣ ва 10 созмону ширкатро барои нақзи қонуни реклама ҷарима карданд. дар натиҷаи санҷиш нисбат ба муассисаи давлатии телевизиони пойтахт, ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди Азия плюс, ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди Ватан барои вайрон кардани талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи реклама санадҳои маъмурӣ тадбир дода шуда, нисбати онҳо ҷарима татбиқ карда шуд. бино ба гуфтаи мақомот, баъзе аз расонаҳои Тоҷикистон зимни пахши маводи таблиғотӣ молашиёи ширкатҳои алоҳидаро беҳамтову беҳтарин номида муболиға мекунанд ки ғайриқонунист ва ба нақзи ҳуқуқи ширкатҳои рақиб роҳ медиҳанд. кишоварзони тоҷик қасд доранд имсол даҳҳо тонна писта ҷамъ оваранд ва мегӯянд ки ҳосили имсолаи пистазорҳои Тоҷикистон пурбор аст. ба гуфтаи кишоварзон, имсол дар Тоҷикистон имкони ҷамъоварӣ то 60 тонна писта вуҷуд дорад ки назар ба соли пеш 15 тонна бештар будааст. мавсими расмии ҷамъоварии писта ки дар ҷануби Тоҷикистон зиёд аст, аз моҳи август шурӯъ мешавад. ахбори аз ин ҳам бештар дар вебсайти Радиои Озодӣ, дар саҳифаҳои мо дар Фейсбук, Твиттер ва Ютуб ва ҳам заминаи махсуси Радиои Озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳи шумо.